салом дӯстон, дар ниҳояти кори он бозӣ ва натиҷаҳое ки аз сегонаи Месси, Неймар, Мбаппе интизор буданд, онҳо нишон дода тавонистанд. Кош ин гапҳоро дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо мегуфтем, вале мутаассифона барои мухлисони ПСЖ ин суханон ба бозӣ бар зидди дастаи Лориан рост омаданд. Шояд шумо ин дастаро умуман нашиносед. Як нулнем аз чемпионати Фаронса. маҳз ба дарвозаи ҳамин даста се футболбози ПСЖ гол заданд ки ин рӯйдоди таърихӣ аст ва мо дар бораи он андешаҳои худро баён медорем. Аз шумо подписатсия кардан хоҳиши мост. Тамом, сар мекунем ба пешниҳоди хабарҳо. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои марҳилаи якчорниҳоӣ интизор аст. Манчестер Сити дар майдони худ Атлетико Мадридро пешвоз мегирад. Ин аввалин вохӯрии дастаҳо дар таърих мебошад. Кадом даста ғолиб мебарояд ё ин ки бозӣ мусовӣ анҷом меёбад. Реал яке аз фаворитони Лигаи Чемпионҳо ПСЖро гузашта ба меҳмонии Лондон меравад. Челси вақтҳои охир зери фишор қарор дорад. мағлубияти дирӯза дар чемпионат гуфтаҳои моро собит мекунад. Тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи шаҳри Париж дар бозии даври сиюми Лигаи як бо тими Лориан дар майдони худ бозӣ кард. Аллаки қисмати охирини мавсим аст. Мухлисони ПСЖ умед доштанд ки сегона истиёраборони хатти ҳуҷуми парижиҳо аз оғози мавсим ба ҳамдигар унс мегиранд ва ҳамаи дастаҳоро аз сари роҳашон пуф мекунанд. Вале мутаассифона барои онҳо ҳамааш баръакс шуд. Як нуқтаи дигар ҳам бояд ишора карда шавад ки бо сабаби голи осеби Месси ва голи Неймар ин сегона на ҳамеша якҷо ба майдон меомаданд. Месси акнун то он дараҷае омода аст ки ҳар голи ӯ ба ид табдил меёбад. ҷашнҳо як хусусият доранд, онҳо кам ҳастанд ва дер меоянд. голҳои Месси акнун чунин ҳастанд. бозии якҷояи сегонаи хатти ҳамлаи ПСЖ ҳамоҳанг ба назар расид. ҳамдигарфаҳмӣ дар сатҳи олӣ буд ва якумин бор дар рафти мавсим тарафдорони ПСЖ метавонистанд гӯянд ки мо дар хатти ҳуҷум се нафари беҳтаринро дорем ки ҳам дар олоидагӣ ва ҳам якҷоя бозии пурҷило доранд. Мбаппе монстр аст. ӯ дар ҳамаи голҳои парижиҳо иштирок кард. дар баробари дублаш ҳамлагари 23 сола 3 ассист кард. Неймар дар ин дидор 2 гол зад. Месси бошад 1 гол дар дақиқаи 73-ми рақобат ба номаш сабт кард. аз байни сегона бозии Мбаппе баръало фарқкунанда аст. бинед ки ӯ дар як бозии алоҳида ки ҳар се натиҷаи хуб доранд маҳорати беҳтар нишон медиҳад. сатҳи ӯ акнун чемпионати Фаронса нест. баъд аз рақобат бо Реал мухлисони ПСЖ аз Мессию Неймар розӣ нестанд. ин бозӣ то андозаи таскини дили мухлисон мешавад, вале дар маҷмӯъ натиҷаҳои Месси ва Неймар ғайриқаноатбахшанд. натиҷа дар Лигаи Чемпионҳо лозим буд. дар Лигаи яки Фаронса занакҳои ҳомиладори ПСЖ ҳам қаҳрамон шуда метавонанд. Президенти Барселона Лапорта орзуу армони худро дар бораи мавсими ҷории Ла Лига ишора кард. ӯ қайд намуд ки Барса метавонад қаҳрамон шавад ва ин чемпионӣ дар мавсими ҷорӣ хоҳад буд. боварӣ дорам ки мо метавонем қаҳрамон шавем ва мо ин нақшаро имсол дар амал татбиқ хоҳем кард. ман гуфтаҳои худро бо далелҳои оддӣ тасдиқ карда метавонам. дар марҳилаи охири чемпионат дастаи мо хеле қавӣ шуд. мо меҳнату талоши зиёд дорем. мураббие омад ки идеяҳои муайяни бозиро ба футболбозон фаҳмонда ва расонда метавонад. ӯ моро водор мекунад ки бо усули хоси худ бозӣ кунем. муқаддасоти даста эҳьё мегардад ва мо бо дили пур ба сӯи ҷоиза равонем. маълум аст ки ин кори осон нахоҳад буд. мо бояд бар Севиля ғалаба карда натиҷаи бозии Реал ва Селтаро интизор шавем. ин бозиҳо ҳамеша душвор ҷараён мегиранд. ҳеҷ касро хафа карданӣ нестам. мо рақибони худро эҳтиром мекунем, аммо барои қаҳрамон шудан бояд бозӣ то бозӣ танҳо ғалаба бошад, гуфт Жоан Лапорта. ин гуфтаҳои ӯ қабл аз бозиҳои Барса, Севиля ва Реал Селта буданд. он вақт католониҳо дар зинаи чорум қарор доштанд. ҳам Реал ва ҳам Барса ғалабаҳои худро ба даст оварданд. баъд аз ғалаба бар Севиля, Барса ба зинаи дуввум боло рафт. аввалин бор дар мавсими ҷорӣ католониҳо худро дар чунин баландӣ диданд. 8 давр мондан то анҷоми мавсим Барса аз Реал 12 хол камтар дорад. бо доштани як бозӣ Барселона бо эҳтимоли зиёд мадридиҳо қаҳрамониро ба Барса намедиҳанд ва Лапорта имсол ҷоизаи Ла Лигаро танҳо дар хобаш мебинад. ҳамчунин ду даста баробар бо Барса имтиёз доранд, Севиля ва Атлетико. дар ҳоле ки Барса ба Реал назар меандозад, аз ақиб Атлетико метавонад католониҳоро шатаи сахт занад. патоло ки Барса имсол зинаи дуввум аст, аз ин баландтар барои худи Хави ҳам аз ҳад зиёд хоҳад буд.
Салоҳ ва Ливерпул мавзӯи асосии рӯзҳои охир аст. Ин масъала ояндаи футболбози мисриро дар дастаи Мерсайдӣ зери суол мемонад. Оҳиста-оҳиста байни тарафҳо компромисс пайдо шуда истодааст. Ҳар дуи ҷониб омодаанд ки шартҳои пешниҳодкардаи худро беҳтар карда, иштиҳоро андаке нигоҳ доранд. Дар ин моҳи шариф Салоҳ ба Ливерпул ва роҳбарияти он кӯмак расонда, корашонро осонтар карданест. Қарордоди охирине ки Мерсайдиҳо ба Салоҳ пешниҳод карданд ба маблағи 475 000 фунт дар як ҳафта буд. Онро футболбози мисрӣ рад кард. Баъд аз ин ҳолат роҳбарияти даста ба ҷараёни бадтарини кор омодагӣ медиданд. Яъне Салоҳ то анҷоми шартномааш дар Ливерпул истода, тобистони соли 2023 ба ҳайси агенти озод аз сафи Мерсайдиҳо меравад. Ҳамчунин имзо накардани шартномаи нав футболбози 29 соларо барои дастаҳои мисли Парис Сен-Жермен ва Барселона дастрас мекунад. Тобистони ҳамин сол наҳангҳои асосии футбол бо пешниҳодҳои шигифтангез ва зиндагии афсонавӣ ба Салоҳ муроҷиат карда метавонанд ва аммо Салоҳ талаботҳои молиявии худро камтар карда тавассути намояндаҳояш ба Ливерпул расондани аст, ки ҳадди аққал маоши ӯ ба пули мегирифтаи истироҳои асосии Премер-лигаи Англия ба мисоли Роналдо баробар бошад. Криштиано дар як ҳафта 593 000 фунт мегирад. Дар мавсими ҷории Премер-лига Салоҳ дар 28 бозӣ 20 гол ва 10 ассист дорад. ҳамчунин бозингари дусолаи мисрӣ дар 8 бозии Лигаи Чемпионҳо 8 голро ба номи худ муҳр задааст. Мавсими нави Лигаи Олии Тоҷикистон оид ба футбол оғоз ёфт. Бо шарофати телевизионҳои варзишии ватанӣ, варзиш ва футбол, мухлисони футболи меҳан метавонанд бозиҳоро дар пахши мустақим ва ҳамчунин дар сабт тамошо кунанд. Дар даври якуми чемпионати кишвар 4 бозӣ доирӣ гаштанд. Чемпионати мамлакат бо голҳои зиёд оғоз шуд, соле ки накуст аз баҳораш маълум. Барои тарафдорони футболи тоҷик ин баҳори футболи мамлакат ҳамин тавр сергол сурат мегирад ё на дар ҷараёни мавсим хоҳем дид. Дар 4 бозӣ 14 гол зада шуданд. Ин бо ҳисоби миёна 3,5 гол дар як бозӣ мебошад. Аз ҳама зиёд албатта мухлисони Исаравшан хурсандӣ мекунанд. Дастаи онҳо ба дарвозаи Файзкан 5 голи беҷавоб равон кард. Регар Тадас баъд аз баргаштан ба элитаи футболи тоҷик аввалин бозиро мусовӣ 2-2 анҷом дод. Дар дербии Хуҷанд дастаи Эсхата бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд. Пойгоҳи Трансфермаркет арзиши бозории дастаҳои Тоҷикистонро нашр кард, ки тибқи он ҳайати Хуҷанд дар мамлакат ҳамон қиматтарин шуд. Ҳатто Истиқлол арзонтар аст, аммо қиматтарин на ҳамеша маънои зуртаринро дорад. Дар рақобати дастаҳои Хатлон ва Равшан бошад, ғалаба насиби футболбозони шаҳри Бухтар шуд. Аллакай аз оғози чемпионат маълум мешавад, ки мавзӯи доғ дар тамоми рафти мавсим доварӣ хоҳад буд. Мухлисони Равшани шаҳри Кулоба аз довари бозӣ хеле шикояти зиёд карданд. Дар мавсими 31-уми Лигаи Олии Тоҷикистон 10 даста иштирок мекунанд. Формулаи он чунин аст: сараввол дастаҳо дар ду марҳила рақобат мекунанд, баъдан аз рӯи имтиёзҳои гирифта онҳо ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд. Дастаҳои гурӯҳи якум барои мавқеҳои якуму панҷум ва тимҳои гурӯҳи дуввум барои зинаҳои шашуму даҳум мубориза мебаранд. Дӯстон, оё шумо бозиҳои чемпионати Тоҷикистонро тамошо мекунед? андешаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, то боздид.